ҳамада салом алейкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем ва хона дорем. Навора бо диққат то охира тамошо мекунем. Дастгирии моро фаромӯш намекунем. Дӯстон, шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед дӯстон. Ва шахсое ки мошини фурӯшии замин, хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон миннат дорем дӯстон ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 152 сомони тоҷикӣ рафтем. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Якум мошини фурӯши мо аз хундай санату соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка, передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 100% задагӣ пусидагӣ варид умуман надорад. бениҳоят мошин зури бадай гуфтаи соҳибаш, камтар мелиши расход дорад, аккумулятор надорад, радиатор шикофай тамом, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародарон, нақша боша гуфтаи сай 7500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 49000 рубл. харидор янде боша мега савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии Daewoo Lacetti соли барориш 2002 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка, передача, автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. нақша боша гуфтаи сай 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 183000 рубл. охири нақша гуфтаи дига арзон намешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши Toyota Corolla соли барориш 2007 дар кузуфи универсал, рангаш боша сафед, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка, передача, автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. бе камбудия срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародарон, нақша боша гуфтаи сай 70000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 458000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. чорум мошини фурӯши Opel Astra F соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка, передача, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷат дорад. мотор ходовой 100%, фавран фурӯхта мешавад. маълумоти бештар гуфтаи тариқи телефон метам. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародарон, нақша боша гуфтаи сай 26500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 173000 рубл. харидор яъне боша савдо карда мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши Mercedes-Benz C-Class соли барориш 2001 дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка, передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. алишам мешавад гуфта ба ягон Corolla 2 боша. маслиҳат мекунем оиди нархаш гуфта фавран мефурӯшемша. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародарон, нақша боша гуфтаи сай 45000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 294000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. шашум мошини фурӯши Toyota Camry соли барориш 2010 дар кузуфи седан, рангаш боша сафед, авио мотор боша 2.4, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка, передача, автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародарон, нақша боша гуфтаи сай 109000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 714000 рубл. харидор яъне боша мега занг занам. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯшии хундаи санъата соли барориши 2013 дар кузуфи седан, рангаш бошад сиёҳ, авиё мотор бошад 2.4, сӯзишворӣ бошад бензин, коробка передача автомат. Мошин дар ҳолати аҷоибот қарор дорад, ягон дард надорад, 100 километрда 12 литр расход дорад, документош 100%, ходовои мотор ҳамаш зур кор мекунад. аида зурш гуфтай дар заводай, барои харидори конкретни гуфтай арзон мешавад, алишам мешавад ба сечкаи автомат бо болоии сумета соҳибаш. Мошин бошад қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша бошад гуфте сай 90 000 сомони тоҷикӣ бародаро, ки бо рубли рус мешавад 589 000 рубл. ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ҳаштум мошини фурӯшии Daiwa X 30 соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангаш бошад серебристи, авиё мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документ надорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Ваҳдат бародаро, нархша бошад гуфте сай 14 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 91 000 рубл. ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшии Opel Astra G соли барориш 2001 дар кузуфи хетчбек, рангаш бошад сиёҳ, авиё мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка передача механика. мотор инжектора гуфтаи соҳибаш 4 форсункагай, состояниш берасходай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша бошад гуфтаи 46 500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 304 000 рубл. ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 10 мошини фурӯшии Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1997 дар кузуфи седан, рангаш бошад сиёҳ, авиё мотор бошад 35, сӯзишворӣ бошад бензини хӯли, коробка передача автомат. мошина гуфтай нав мотор кардагием, каме дигаш мондагиай, сабират кардан дар кора, як проблема шудак, срочно сум дар кор шид. ягон вариант бошад, алишам мешавад, документош тамом шудагиай, 2 моҳи дига танировка дорад, состояниш хубай, харидори аниқ бошад, савдо мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша бошад гуфтаи 36 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 235 000 рубл. ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 11 мошини фурӯшии Lada Priora соли барориш 2011 дар кузуфи хетчбек, рангаш бошад сафед, авиё мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини хӯли, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш ягон расход надорад, моторш зверай 100 км 6 литр расход дорад, дисплеи шумка задагиай, ходовои 100%, хулоса камбуди нестай, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Исфара бародаро, нарша бошад гуфте сай 38 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 248 000 рубл. ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо WhatsApp имо ҳастай, занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшии ВАЗ 2114 соли барориш 2010 дар кузуфи хетчбек, рангаш бошад сиёҳ, авиё мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини хӯли, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша бошад гуфте сай 35 500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 232 000 рубл. харидори аниқ бошад, савдо карда мешавад. ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии ВАЗ 2112 соли барориш 2006 дар кузуфи хетчбек, рангаш бошад серебристи, авиё мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад бензини хӯли, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, губкават кардагиай, ҳуҷҷат танировка 1 сола дорад, мотори Priora задагиай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро, нархша бошад гуфте 45 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли русӣ мешавад 294 000 рубл. ҳама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар.
мегзарем ба эълони 14 як хонаи фурӯши дига дорем бародарон. хонаи фурӯши мо қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар кӯчаи ҳикмат ризо дар 5 ошона. дорои дар хона 68 метри квадратира дар бар мегирад. бо чизи чораш хонаро фурӯхта мешавад бародарон. нархи хонаро боша гуфтеса $23000 харидор яъне боша мега савдо кардан мешавад. хонаи хубай чӣ хеле ки дар раст мебинӣ ягон камбудӣ нестай. марҳамат занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби хона дарёфт кунед дӯстон. ва дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад бародарон. раҳмат ки навро бо диққат то охират тамошо кардем. дастгирии моро фаромӯш накунед. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба навъи мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад.